Номахои Падар. Номаи аввал. шаҳри калоне туро иҳода кардааст. шаҳре ки дар он ту истиқомат дорӣ, фаъолият ва вақтхушиҳои дилхоҳи гуногун пешниҳод мекунад. дар аввал одатан ҳама чиз ҷолиб ва назаррабост, зеро ҳама чизҳое ки туро иҳота кардаанд нав ғайриоддӣ менамоянд. садои автомобилҳо, мусиқӣ, овози одамони гуногун дар гӯшҳоят садо медиҳанд. ҷавонони бисёр, гулдухтарони зебо, сохторҳои меъморӣ ва биноҳои муҳташам албатта туро дар ҳайрат меандозанд. кӯчаву хиёбонҳо ва боғҳои истироҳатии сабзпӯши рангоранг сар то сари пойтахтро фаро гирифтаанд. шаҳри зебоят ҳамзамон пурғавғост. дар хотир дошта бош, ки шаҳри калон дар худ хатар нуҳуфта дорад. омилҳои ҷурмонии инсон ҳамеша аз шаҳрҳои калон сар мезанад. барои чӣ дар ин бора ба ту навиштам, писарам? дар ғавғои меҳнати рӯзмарра дар бораи ҳама ин ба таври муфассал нақл накардам. ин хуб нест. аммо ҳама инро ту бояд дар хотир нигаҳ дорӣ. он чӣ падарам ба ман хитоб менамуд, ман низ ба ту такрор менамоям. ту бо ҳамроҳии ҳамсабақонат хона иҷора мегирӣ. ин дуруст аст. онҳо низ мисли ту мусофиранд. шумо якдигарро нағз мефаҳмед ва дастгирӣ мекунед. шуморо ҳаводиси бузург интизор аст. дар ҳалқаи дӯстон будан ва якдигарро кӯмак кардан ин бисёр хуб аст. пулро бохирадона ва сарфакорона харҷ намо. барои харҷи таҳсил ва истиқомати ту мо говро фурӯхтем. дар хотир дошта бош, ки бо чӣ гуна заҳматҳо ин бурдаи нон ва ҳар як сомонӣ ба арақи ҷабин ба даст меояд. фаромӯш насоз, ки модоме ту таҳсил мекунӣ, нафари дигаре барои дастгирии ту кор мекунад. вақте таҳсилат ба итмом мерасад, ту низ дар бораи нон, меҳнат ва пул фаромӯш накун.